Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависе ва бовар карда билет мехарен. Дар ин видео хостем ки нархи навои билета шумода расонем моҳи сентябра ва пешаи нархи навои билета расондан чӣ гуфтанӣ будам ки мисол дар ҳамин масъалаи проверкаи аэропорт омадед ва баъзе хеле ки дар видеои пештарамон мегуфтем ки ҳолатҳое мешавад ки ҳама вақт проверкаи ҳолатҳое мешавад ки проверка нестай ва баъзе бародарҳо меган мо 100% гузаштем, баъзеҳош мисол меган ҳамхали проблема шид. Барои ҳамин чӣ гуфтанем? Мисол хуб ганда 2 солу 6 моҳ шид ҳамин аэропорт омадед ва да мерем мебиёем корам кардагем, уборщикшам, телешникшам гуфтиам гапо. Мисол ҳолатҳое буд ки хилмам 7-8-10 бор аделиш дабдагиам нафарҳои буданд ки регистратсия гузаштаган аз сабаби бедокументӣ, аз сабаби ки депортатсия доранд ё ки ягон проблемаҳои документати мегиранд мебиёрандшон, самолётшон мепара мерава, саршон наметиҳанд. Мақсад вақте ки хапидан овардан дига парвои билети шуморо надора. ҳамаи ҳолатҳош будагиай, ҳолатҳои будагиай ки мисол мехапаншон, муомила мекунанд, мегузаранд, мераванд. Ва барои ҳам чӣ гуфтанем? Мақсад одамҳое ки документ надоранд ё ки проблема дорад документошон, аэропорт Жуковский хубтара ки рафтестиян ва дамадед ва Вунукова ҳастай бародарҳое ки мегузаронанд, провожат мекунанд, роҳӣ мекунанд, метавонед ки номерошонро дар WhatsApp пурсен. Одамҳое ки бигӯянд ки хидмат мерем 100% нафарҳое ки документошон безебай, барои ҳамво мегем хато нафаҳмед. ва пешаи нархи навои билета гуфтан як бародар да билет гирифта будем аэропорт Жуковский, видеоша мемонам ва нархи навои билета шумода мерасонам. Салом алейкум, ҳама подписчикои ки Абдуллотиҷида, ҳаматон сог саломат бошедон. Билет гирифтим рӯзи 7 сентябр, имрӯз Жуковский Душанбе. Парвоз дорим, худо хоҳад сотои ами дада парвоз дорим. Саат ҳозир мана 8:48 як саат зиёд монда, худо хоҳад ба ватан мерим сог саломат. Ки билет гирифтнӣ бошад ба ҳазур гирифтан гирифтоне зубон вай шуд, чанд вақте хоб нарафтам. Ба ҳазур гирифтан гирифтон беташвиш бе ҳеҷ чиз 100% ҳамаш мана ман гирифтам, мана уже регистрация гузаштим кароши, мана ҳам одмо ба ҳамҷо нигоҳ карда шудай. Нимаше дуюм залда инҷода ход як диги зал астай. ҳамаш 100% кароши бачо бошад. Салом алейкум. Хоб, нархи навои билета мерасонам шумода моҳи сентябра дар назар дорем, нархи рублкатӣ ва номероя буд амҷа мемонем аз соати 8 саат то 11 шаба бародарҳом ҷавоб метиҳанд дар WhatsApp-ам ё ки прямои номерда ҳаракат мекунем ки билетотонро арзонтар бигирем ва саволҳоям боша метавонем ки пурсем. Москва Душанбе ай 7500 рубл то 11000 рубл, Москва Кулоб ай 5500 рубл то 11000 рубл ки Кулоб дар видеои пештара гуфта будам ки рейсҳои Жуковскиша отменит кардан то 25 ай дамадед ва мондагиян. Барои ҳам дастрошиниёш камтара қиматаш дагия ки пагада 9000 рубл. Москва Бухтар ай 6000 рубл то 9500 рубл, Москва Хуҷанд ай 7000 рубл то 9000 рубл. Ва ай Душанбе Москва омадан, ай Тоҷикистон Москва омадан, ишам рублкати дар назар дорем. Душанбе Москва ай 17500 рубл то 19500 рубл, Кулоб Москва ай 14500 рубл то 17500 рубл, Бухтар Москва ай 15000 рубл то 20000 рубл, Хуҷанд Москва ай 17000 рубл то 19500 рубл. Хоб, ҳамин видео дастгири аёд намебурорем. ҳаматон худтонро эҳтиёт кунед, ҳамин саломатӣ боша, ҳамаш мешавад. Паноҳи Аллоҳ бошед.